ҳар сол дар руди Чикаго даҳҳо ҳазор мурғчаҳои резиниро партофта чорабинӣ бо номи Chicago Duck Baby баргузор мекунанд. Ҳар як мурғча писанида мешавад, яъне шахс онро бо $10 мехарад. Ҳар як мурғча рақами хоси худро дорад. Ин як навъ пойгаҳи ҳазонок бо фазоии идона мебошад. Мурғчае ки аввалин шуда хати марраро убур мекунад, ба соҳиби худ ҷоизаи асосиро меорад. Аксаран вақт ин мошин сафари истироҳатӣ ё ин ки маблағи пулӣ аз ҷониби сарпарастон мебошад. Аммо ҳадафи асосии ин чорабинӣ ҷамъоварии маблағ барои ташкилоте мебошад, ки варзишгарони дорои маҳдудияти зеҳниро дастгирӣ мекунад. Баъд аз поигаҳ маблағи ҷамъшуда ба бунёд дода мешавад, мурғчаҳо аз дарё берун оварда мешаванд ва ҳама дар охир розӣ мемонад. Аммо тасаввур кунед, ки як рӯз касе мурғчаҳоро ҷамъоварӣ намекунад. Ҳамин хел соли 1992 як контейнери пур аз тақрибан 30,000 бозичаҳои пластикӣ, мурғчаҳо, сангпӯшҳо, бабурҳо ё ин ки қурбақаҳо ба уқёнуси Ором афтоданд. Ин бозичаҳо бо номи дӯстдорони шино маъруф буданд. Онҳоро маъшуқ ба тамоми ҷаҳон паҳн карданд. Дар муддати 15 сол онҳо ҳазорон километрро тай карда аз Аляска то Гавайя, аз Ҷопон то соҳилҳои Вашингтон. Сипас онҳо ба Арктика расиданд. Дар байни яхҳо аз қутби шимолӣ гузашта, баъд аз чанд сол дар уқёнуси Атлантика наздик расиданд. Наздикҳои соҳилҳои Канада, Исландия ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико пайдо шуданд. Эҳтимол аст, ки онҳо ҳатто болои маконе ки киштии Титаник ғарқ шуда буд, шино мекарданд. Аҷибаш он аст, ки одамон аз ин ҳодиса фоида бардоштанд. Масалан, океанограф Кёртис Эбесмайер ҳаракати ин бозичаҳоро омӯхта, макони пайдоиши онҳоро сабт мекард. Одамон, муҳаққиқон ва ихтиёриён пайваста дар бораи ёфтани ин бозичаҳо ба ӯ гузориш медоданд. Маълумоти ба даст омада моделҳои компютерӣ ҳаракати ҷараёни уқёнусро дақиқтар мекард. Ин моделҳо барои пешгӯии ҳаракати партовҳо ё ин ки ҷустуҷӯи гумшудагон истифода бурда мешуданд. Аммо ҳамзамон ин нишон медиҳад, ки пластикҳо дар табиат то чӣ андоза устувор ва нобуд нашаванда ҳастанд.